намефаҳмам. Оча ҳамаи духтарои Симон шавҳар кардиян охи. Хай духтарам. Хай ҳеҷ гап надора. Ҳамин наврӯзӣ да аксияши чӯ кардиян рафтем ба. Оча ман хай тоқа монда. Ман кай шавҳар мекунам охи. Соф зиғ наша духтарам. О духтарак ма саққан. Соф зиғ наша духтарам. Тира қати бачаи холат гавҳорабахш кагим метумуд мерай. Ай ма бачаи холама намегирам. Рост мега ай ма авлод тията гирифтем чо буру гирифтем бойра авлод гирифтем. Чо кадай авлоди ма? Не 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 не. Мегум авлодит калона агар ҳамаша хабар кунем ақаллан 100 50 сум биёрад аз худи туй мон мебуря. О, о, о менола. О ҳамсоя омадам. Бози бе. Чабиё. Ма очад наметарсам. Гӯш кун. Худат нағз медонӣ никоҳи хештаворӣ мумкин нест. Медонам. Ай никоҳи хештаворӣ чӣ мешавад? Фарзандои носолим таваллуд мешавад. Медонам. Оилаи солим, ҷомеаи солим гуфта. Мо бояд ҷомеаро солим кунем. Фаҳмидӣ? Нами ота оча ман ба фикрам хештавор будам. Чӣ хелӣ? 45 сола аҳне ки фарбеҳшам. Гӯш кун. Ҳамин соли ҷавонода ай отат я туҳфа, ҳамун домод туҳфа. Ай рост отаҷон. О, ина умин, ягонта дорӣ? Ай ҳо. Ранги очаш рафта, сини очаш рафта. Ота оча дора? Оча дора не ки мота надора. Ай мемурам дар очаш, ина умин. Аллоҳ акбар. Ҳамин бегаҳ бугӯ бия метем та. Ай отаҷон ман шавҳар мекунам. Мекунӣ. Агар не мерам дорӣ. Як кеша вақт шута ман тамам мегирам. Майли майли ман рафтам. Чо биё, чо кадай хиштоманаш? Не, мегум. Кира гирифтанӣ? Оши талхакта бихӯрам задану ман фоида накарда улям. Э, унам акам гум мегирам ман. Очаҷон, отаҷон. Бо ҷанги ҷанҷола? Бачо, айо, тақдират баландӣ кайса. Ҷон ёча, ҷон ёча. Очаҷон, отаҷон. Як хабари хуш. Чӣ хабари хуш? Хабари хуш ҳамяе ки ман душанбе мерам. Ман тура гуфтам говора адир бар ту душанбе куҷо мерай? Намерам дига говчаронӣ, мерам душанбе. Чӣ гап душанбе да? Ҳаму ҳуҷҷатҳо ман тибқи маркази миллӣ тестӣ супордум. Дар донишкадаи соҳибкорӣ ва хизмат. Аз маркази миллӣ тестӣ гузаштум. Мерай бепул мехонӣ. Мерам душанбе бепул мехонӣ. Ҳамун сумои сандиқа ту гирифтаю? Не охи оча, бепул. Бепул. Раҳмат ба он нафаре ки барномаи маркази миллӣ тестиро қабул кардиям. Рост. Ина фарзандакои мо меравад дар пойтахт мехонанд, ҳавҷ омада Қирғонтепада мехонанд. Рост мега, агане ҳафт пушти меотад пойтахта даги неста боша. Э, дида буде вақт шта маҳфили Зарифон мерафтем мо уҷо. Очаҷон, отаҷон. Я добте, ман сафар дорам. Ина умин. Бачаме, таксиои папури даҳсмақати бирабо, пондасмақати нара олла. Аллоҳу акбар. Бидав тез. Дидӣ? Пуло кам мондаги хона. Не дидӣ? Бо ту айман меноли давро надидӣ чӣ хел задан, ҳо? Не ту дидӣ чӣ хел задан? Ай духтарам тутигила э! Ҷон оча. Оча. Ҷон. Ай тори девол ку? Кати бачаам зиёд суҳбат доштам. Додарма бурда. Ки? Намедонам чӣ кор шалабала буд. Хонам сӯхт. Бачама хизмат бурдан мардак пеш будро. Бурда. Пеш будро мегӯ. Пеш будро. Пеш будро. Пеш будро. Ман нарам. Пеш будро исо. Исо будро. Охи акаҷон, ман ба хоҳиши худам хизмати модар ватан рафтестам. Мерам ака, мерам. Сардема дасти мара сарта ина очам очам. Очаҷон, ҳамёра фаҳмоне ки ман ба хоҳиши худам хизмати модар ватан мерам. Ҳеҷ ҷо намераси бес. Э, шумо чӣ ҳақ доред ки напурсидаи ман бачаи ширини шоколоди мара гирифта бурдасен? Чӣ ҳақ доред? Ҳоз як тад мезанам. Ака, ин зан та бигир. Э, дар кора бигир иншо. Чо када?